расман муҳориба дар вазни ним сабуки UFC байни Диего Лопес бо рекорди 23.6 ва Содиқ Юсуф бо рекорди 13.3 рӯзи 14 апрел дар турнири UFC 300. ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним сабук Макс Холлоуэй гуфт ки барои чӣ муҳориба зидди Ҷастин Гейҷиро қабул кард. биён суханҳои Холлоуэйро гӯш мекунем. ҳамон вақт гуфтугӯҳо оиди муҳорибаи Ислам Махачев ва Чарлз Оливейра рафта истода буд ва ҳамаи кор чунин ба назар мерасид гӯё ки ба Ҷастин Гейҷи рақиб дар кор аст. барои ҳамин ман худро пешниҳод кардам. камарбанди BMF дастоварди хуб аст ва ба ғайр аз ин аз вазни мо ба вазни сабук танҳо 4 килограмм фарқ мекунад. пас чаро ки не? ман дар ҳар дуи ин вазнҳо баромад карда метавонам. фикр мекунам ки ин муҳориба барои ман дарҳои зиёд, имкониятҳои зиёдро мекушояд. барои ҳамин мебинем ки чӣ гап мешавад. дар аввал бояд шахсеро шикаст дод ки зидди ман ба ҷанг мебарояд ва ин шахси хеле хатарнок Ҷастин Гейҷи аст. баъди ин муҳориба вариантҳои зиёд пайдо мешаванд. айни замон ҳамаи таваҷҷӯҳи ман дар ғалаба аст ва ман ҳамаро ҳайрон кардан мехоҳам, гуфтааст Холлоуэй. хотиррасон мегӯям ки муҳорибаи Макс Холлоуэй ва Ҷастин Гейҷи рӯзи 14 апрел дар турнири UFC 300 баргузор мегардад ва муҳорибаи онҳо барои камарбанди BMF шуда дар вазни сабук мегузарад. айни замон соҳиби камарбанди BMF Ҷастин Гейҷи аст. комментатори машҳури UFC Ҷо Роган оиди муҳорибаи Дастин Пори ва Бенуа Сендени фикрашро баён кард. Порие зидди Сендени ин муҳорибаи калон аст. Сендени қотили ҳақиқӣ аст. ӯ инсони бадвоҳима аст. ӯ зарбазани хуб аст ва ӯ воқеиятан қотил аст. ӯ чӣ гуна куштани одамонро медонад ва ӯ дар ҳама мавқеъ хуб аст. ба ман бовар кунед, Бенуа Сендени сатҳи тамоман дигар аст. вақте ки ба чашмони ин шахс назар мекунӣ, дар чашмони ӯ дузахро мебинӣ. ӯ барои ин намуди варзиш сохта шудааст. барои ҳамин ин муҳориба дар ҳақиқат муҳорибаи шавқовар аст ва Дастин бояд ки хуб омода шавад, чунки ин шахс дар номи Дастин худро машҳур кардан мехоҳад ва ӯ хеле хатарнок аст, гуфтааст Роган. ва дӯстон бояд гуфт ки Бенуа Сендени дар ҳақиқат пеш сарбоз буд ва дар ҷангҳо иштирок кардааст ва баъдан ӯ ба варзиш омад. муҳорибаи Бенуа Сендени зидди Дастин Пори рӯзи 10 март дар турнири UFC 299 баргузор мегардад. дӯстон, агар дар ёд дошта бошед 8 моҳ пеш Бенуа Сендени бояд ки бо Нурулло Алиев меҷангид. акнун бошад ӯ бо яке аз ҷангварони машҳури UFC бо ҷангвари топи вазни сабук меҷангад ва агар ки дар ин муҳориба ғалаба ба даст оварда тавонад, пас ӯ яке аз довталабон барои камарбанд шуда метавонад. ба фикри худи шумо дӯстон, Бенуа Сендени Дастин Пориро шикаст дода метавонад ё ин ки Дастин ӯро манъ мекунад? метавонем фикриятонро дар комментария нависед. варзигари тоҷик ҷангвари вазни 57 килограмми ACA Аъзам Ғафоров оиди рақиби дар пеш истодаи худ Алан Гомеш фикрашро баён кард. Гомеш рақиби хатарнок аст. ӯ зарбаҳои вазнин дорад, daстони дароз дорад ва дар ин чиз ӯ бартарӣ дорад. дар якум муҳориба ма каме ноэҳтиётона ҷангидам, чунки ҳамон вақт нав бонуздиҳиро оғоз карданд ва шояд ки аз ҳамин сабаб буд. умуман ман доимо худро гунаҳгор мешуморам ва фикр мекунам ки ҳамон шом шоми ман набуд. аз ҳамин сабаб ӯ зарбаи дасти худро ба ман расонда тавонист ва ман баҳона кофтанӣ нестам. мебинем ки ин муҳориба чӣ гуна мегузарад. дар якум муҳориба якум раунд аз ман буд ва ман ҳатто зангуларо шунидам ки 10 сония мондааст, аммо ман шитобидам. ман бояд ки ба ӯ танҳо фишор мекардам тамом, чунки ӯ 2 маротиба дар нокдаун буд. зарбаҳои ман ба ӯ расиданд ва ӯ ба назди сетка гурехт, лекин дар ҳамон ҷо ман иштибоҳ кардам. ман бояд ки бо зарбаҳо ӯро фиреб медодам то ин ки ӯ ҳимояи худро кушояд, лекин ин дафъа ҳамаш дигар гуна мешавад, гуфтааст Азам.
бояд гуфт ки муҳорибаи Аъзам Ғафуров зидди Алан Гомеш роҳхат барои финали гран-при вазни 57 килограмми ACA мешавад ва ин муҳориба аллакай рӯзи 9 феврал дар турнири ACA 170 баргузор мегардад ва мо албатта ки ба Аъзам омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. Дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.